амрико додани грин корт барои баъзе нафаронро қатъ кард. президенти амрико Дональд Трамп фармонеро имзо кардааст ки дар асоси он афроде ки дар амрико аллакай мақоми паноҳандагӣ гирифтанд дархосташон барои гирифтани грин корт ё корти сабзи ин кишвар баррасӣ намешавад. дар ин бора шабакаи NBC News хабар дода навиштааст ки мувофиқи дастури нави идораи муҳоҷирати амрико додани грин корт барои иқомат дар амрико ба гурезаҳо манъ аст. департаменти амнияти миллии амрико ҳам эълон кардааст ки бо далелҳои амниятӣ баррасии баъзе дархостҳо барои гирифтани корти сабз тӯл мекашад. ёдовар мешавем ки президенти амрико Дональд Трамп санаи 20 январи соли ҷорӣ фармони ҳифзи амрико аз террористони хориҷӣ ва дигар таҳдидҳо ба амнияти миллӣ ва ҷамъиятиро имзо карда буд. дар он аз ниҳодҳои дахлдор талаб мешавад ки то ҳадди имкон санҷиши шаҳрвандони хориҷиро ки мехоҳанд вориди амрико шаванд ё аллакай дар ҳудуди он қарор доранд пурзӯр намоянд. иттилоъ медиҳад Азия Плюс.